16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшонро ба истифода доданд. иншооти нави истеҳсолӣ аз коргоҳҳои заргарӣ ва маркази фурӯши тилло иборат буда дар як сол иқтидор дорад то 1 тонна тиллоро коркард намояд. минбаъд намудҳои гуногуни ҷавоҳирот бо истифода аз технологияи муосир дар ҳамин ҷо истеҳсол ва пешниҳоди мизоҷон гардонида мешавад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсиси корхонаи нави саноатиро дар шаҳри Душанбе ҷиҳати истихроҷу коркарди металлҳои қиматбаҳо дар дохили кишвар то маҳсулоти ниҳоӣ муҳим арзёбӣ намуданд. бо амалӣ гардонидани ҳадафҳои ҳукумати кишвар аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон тибқи лоиҳа 65 ҷойи навикорӣ таъсис дода шуд. хатмкардаи коллеҷи рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов мебошам, ки тӯли 8 сол мешавад ки мо дар ҳамин соҳа фаъолият дорем. маҳсулотҳои дастмона, гарданбанд, гӯштпораҳо, ангуштарин ва ғайраҳо истеҳсол мекунем. гунаи пешвои миллат мекунем аввалан, ки барои мо ҷавонон ҳам хеле шароитҳоро муҳайё карда, дастгоҳҳои нав ворид шудааст. мо мебинем, меомӯзем. 23 декабри соли 2022 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дода буданд, ки ҷиҳати таъсиси 4 корхонаи коркарди металлҳои қиматбаҳо то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. бо иҷрои саривақтии ҳамин супориши роҳбари давлат ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон дар ҳамкорӣ бо сармоягузорони чин сохта ба истифода дода шуд. дар доираи сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мақсади татбиқи ҳадафҳои калидии стратегияи чаҳоруми мамлакат саноатикунонии босуръати кишвар бо ҳамкории ҷумҳурии мардумии чин корхонаи заргарии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон дар шаҳри Душанбе бунёд гардид. иқтидори солонаи корхона коркарди то 1 тонна металлҳои қиматбаҳо буда имкон дорад ки ҳама гуна маҳсулотҳои баландсифати заргариро истеҳсол намояд. боварӣ дорем бо таъсиси ин корхона дар таъмини бозори дохилии кишвар бо маҳсулоти олисифати заргарӣ саҳми арзишманд гузошта барои баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар ва шӯҳратманд гардонидани санъати заргарии халқи тоҷик дар миқёси берун хидмат хоҳем намуд. корхона аз ҳуҷраҳои рехтагарӣ, буриш, занҷирбофӣ, қолабрезӣ, нақшбандӣ, бастобанд ва дигар коргоҳҳо иборат мебошад. хатҳои нави технологии корхона имкон медиҳад, ки ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи ниҳоии коркар ва аз он маҳсулоти зарурӣ мутобиқ ба талаботи бозорҳои байналмилалӣ истеҳсол шавад. намудҳои гуногуни маҳсулоте ки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавоҳироти заргарии зарафшон истеҳсол карда мешавад дар мағозаи корхона муаррифӣ карда шуд. корхонаи саноатӣ аз ду бинои 2 ва 3 ошёна иборат буда ҳудуди он ки 301-ро ташкил медиҳад чароғон ва сабзкорӣ шудааст. умуман дар ҳамин мавзеъ таъсиси ҳамин гуна 4 корхонаи саноатӣ бо таъсиси 300 ҷойи навикорӣ ба нақша гирифта шудааст. инчунин дар ҳамин рӯз марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТВ Душанбе саноати кӯҳӣ муаррифӣ карда шуд. хати нави технологӣ дар як шабона рӯз иқтидори коркарди 4000 тонна маъданро дошта аз он хокаи тилло истеҳсол карда мешавад. арзиши умумии сохтмони марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТВ Душанбе саноати кӯҳӣ 650 миллион сомониро ташкил намуда дар он таъсиси 600 ҷойи навикорӣ пешбинӣ карда шудааст.